салому алайкум тамошобинон ва мухлисони барномаи се духтаракон. имрӯз ман ҳангома ва дугонаҳоям фотима маликабону мехоҳем ба шумо аз эҷодиёти нависандаи маҳбуби кӯдакон азизи азиз афсона ва ҳикояҳо нақл намоем. ҳоло пазиро бошед. номи ҳикояи ман кӯлоҳи бобо мебошад. бо диққат гӯш намоед. кӯлоҳи боборо шуста дар мехи айвон овехтанд. пагоҳи бобо кӯлоҳашро пурсид. диданд ки нест. хеле ҷустанд. пайдо нашуд. аслан кӯлоҳ нав ҳам набуд, вале бобо гуфт одам бояд кӯлоҳашро ба мисли сараш эҳтиёт кунад. гум шудани кӯлоҳ хосияти нек надорад. кӯлоҳро ёфтанд дар кор, аммо наёфтанд. ба бобо кӯлоҳи нав хариданд. кӯлоҳи кӯҳна фаромӯш шуд. тира моҳ омад. якпагоҳи бобо ба Парвиз гуфт шохҷорубу хаскашаку халта бигир шери бобо. имрӯз ҳарду хазон мерӯбем. бобою набера ба боғ рафтанд. дар вақти хазонрӯбӣ Парвиз ногоҳ хитоб кард. бобо, ана кӯлоҳатон. ба шохи дарахти сафедор ишора намуд вай. гунҷишк лона кардааст. бобо ба боло нигариста кӯлоҳашро шинохт. ҳа гуфт, вай кӯлоҳи ман, лекин гунҷишк не, зоғ. эҳтимол ака лона карда бошад. воқеан дар миён се навдаи сафедор, паррандаи зирак, кӯлоҳи боборо гузошта лона карда буд. аз канори кӯлоҳ хасу пату пар берун шуда овезон меистоданд. ҷорӯбро ба замин партофта гуфт Парвиз. лозим нест. розӣ нашуд бобо. ба табассум карду афзуд. мон ки лона бошад, муҳимаш ёфтем. дилам ҳамеша хавотир буд. хайрият ки барои кори савоб дар кор шудааст. ҳар парранда ки бошад, кӯлоҳ ҳалолаш буд. номи афсонаи ман хурусак. буд набуд як хурусак буд. думакаш рангин камон, тоҷакаш лонаи хандон. ду болакаш шоҳӣ буд, виқораш подшоҳӣ буд. чашмонаш дони анор, маконаш кӯҳи ҳисор. ҷиғ заданашро гӯед, як ҷиғ занад бадахшон. ду ҷиғ занад зарафшон. се ҷиғ занад мардуми Бухоро бедор мешуд. хӯрокашро гӯед, субҳ арзани марғелон, нисфи рӯз мағзи хатлон. бегоҳ пистаи хандон мехӯрд. корашро гӯед, ҳам бобои деҳқон, ҳам бачаи мактабхон, ҳам мурғакони хушхон. ҳатто насими кӯҳистону хуршеди хандонро ҳамин хурусак бедор ҳушёр мекард. файзи деҳаю хона, зеби шеру тарона, шукӯҳи ин афсона. ва дар тамоми олам яктою ягона буд хурусаки мо. номи ҳикояи ман ширбиринҷ. синою фараҳноз ширбиринҷ мехӯрданд. чӣ хел ширин гуфт фараҳноз, чумчаро лесид. сино чӣ хел бомазза гуфт, розӣ шуд. фараҳноз пурсид, медонӣ чаро ширбиринҷ бомазза аст? барои он ки шакар дорад. наёфтӣ? боз ҳам розӣ нашуд фараҳноз ва худаш ҷавоб гуфт, барои он ки модарам пухтаанд. мо боварӣ дорем ки афсона ва ҳикояҳои нақл кардаи мо ба шумо писанд омад. хайр то дидори навбатӣ ҳамсолони азиз.